ширкати миллии букмекерии формула 55 барои амалӣ гаштани орзуҳои варзишгарони муваффақ барномаи махсусро таҳти унвони тоҷикистон ба пеш аз оғози соли 2021 роҳандозӣ менамояд, ки ин навбат ду тан аз варзишгари соҳибноми тоҷик, қаҳрамони ҷаҳони самбо ва барандаи нишони нуқраи охирин чемпионати ҷаҳон Тошканд 2021 Хушқадам Хусравов ҳамзамон капитани дастаи сорокомпания ва тими миллии футзали Тоҷикистон Файзали Сардоров дар меҳмонии ширкати формула 55 қарор гирифтанд. бо иштироки ин ду варзишгари маъруф ва роҳбарияти ширкати мазкур нишасти матбуотӣ доир гардид. тавре гуфта шуд, дар соли ҷорӣ ин маротибаи нӯҳум аст, ки варзишгарони шинохтаи кишвар дар намудҳои гуногуни варзиш дар доираи барномаи Тоҷикистон ба пеш бо мукофотҳои молиявӣ қадрдонӣ карда мешаванд. ҷамомат дар қасри теннис ва маҷмӯаи варзишии обии шаҳри Душанбе доир шуд. Хушқадам Хусравов, варзишгари таҷрибадори кишвар, дар тӯли фаъолияти варзишии худ дар риштаи самбо ба дастовардҳои бузурги варзишӣ аз ҷумла қаҳрамони ҷаҳон ноил гардидааст. Файзали Сардоров имсол дар ҳайати дастаи футзали сорокомпания барандаи суперҷоми Тоҷикистон, ғолиби лигаи касбии футзали кишвар ва ҷоми футзали Тоҷикистонро ба даст овардааст, ки дар ин мусобиқаҳои муҳим саҳми Файзали Сардоров дар муваффақияти дастааш назаррас арзёбӣ мешавад. ширкати миллии букмекерии формула 55 заҳматҳои ин варзишгарони тоҷикро ба ин нобат гирифта дар доираи барномаи Тоҷикистон ба пеш ба ин муаррифгарони миллат кӯмаки пулӣ дар ҳаҷми 10,000 сомонӣ расонид. Хушқадам мегӯяд, ин бори дуюм аст, ки ман аз ҷониби ширкати мазкур қадрдонӣ мешавам. ширкати формула 55 мо миннатдории худамонро баён мекунем. мо варзишгарон ин соли 2018 ман варзишгари беҳтарин аз рӯи намуди гӯштини самбо аз формула 55 шудам ва соли 2019 Каримов Акмалиддин шуд ва ина боз моро ҷоиза додан. формула 55 ягона ширкате мебошад, ки тамоми варзишгаронро чи самбо, дзюдо, футбол ҳамаро дастгирӣ мекунад. мо миннатдор ҳастем ва кӯшиш менамоем боз дар оянда натиҷаҳои хуб нишон диҳему ва ба ҳамин мукофотҳо ноил гардем. ба мисли формула 55 бо хуб мешуд, ки як ду-се ширкати каме буду моро дастгирӣ мекард. мо ҳавасманд, зиёдтар ҳавасманд мешудем, боз дар сайи байналмилалӣ парчами давлати азизамонро боз баландтар мебардоштем. дар доираи барномаи Тоҷикистон ба пеш Файзали Сардоров аввалин варзишгари риштаи футзал мебошад, ки аз ҷониби ширкати миллии букмекерии формула 55 бо мукофоти молиявӣ қадрдонӣ мешавад. дар ҳамин замина роҳбарияти ширкати миллии формула 55 иброз медорад, ки ҳар нафаре, ки барои муаррифии миллат дар арсаи ҷаҳонӣ меҳнат мекунаду талош меварзад, аз зери таваҷҷӯҳи ширкати мо дур намемонаду барои расидан ба орзуҳои неки худ мо омодаем, ки кӯмакҳои худро дареғ надорем.